салом дӯстон, Реал Мадрид ба нокомӣ дар масъалаи ҷалб кардани Килиан Мбаппе омода мешавад. Мадридиё дар сурати наомадани ҳамлагари фаронсавӣ мехоҳанд ба сафи худ Душан Влаховичро ҷалб намоянд. Масъалаи омадани бозингари сербӣ пештар ҳам дар расонаҳои хабарӣ дучор мегардид, вале айни замон ӯ ҳамчун варианти эҳтиётӣ барои мадридиё маҳсуб мешавад. худи бозингари хатти ҳамла ҳавасманд аст то ба дастаи пойтахти Испания гузарад. дар бораи ин ва дигар хабарҳои охирини трансферӣ аз видеои мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузореду то охир моро ҳамроҳӣ кунед. дӯстон, тамошои бозиҳои рафиқонаи футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Влахович мақсад дорад ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. Ювентус бошад дар мавосими навбатӣ дар ягон мусобиқаи аврупоӣ бозӣ нахоҳад кард. онҳо имконияти бозӣ кардан дар Лигаи Конференсияро доштанд ки аз он ҳам бенасиб шуданд. омадани ҳамлагари фаронсавӣ Килиан Мбаппе зери суоли калон қарор дорад. барои ҳамин Перес ва наздикони он дар паси ҷустуҷӯи ҳамлагари марказӣ ҳастанд. аз як тараф ҳақ ба ҷониби онҳо ҳам ҳаст. бо як хоселу дар мавосими тӯлонӣ бозӣ кардан кори хеле душвор мебошад. барои ҳамин мадридиё бояд ягон ҳамлагари дигар ҳам ҷалб кунанд. вале аз тарафи дигар аз омадани Душан Влахович дар дастаи Реал Мадрид дар хатти ҳуҷум чӣ тағйир меёбад? аз ӯ чӣ фоидае ба мадридиё мерасад? ӯ Лука Йовичи дигар дар Реал Мадрид мешавад. аз Йович ҳам интизориҳо хеле зиёд буданд, вале ин бозингар натавонист дили мухлисони Реалро шоду масрур гардонад. дар натиҷа ӯ ва Реал Мадрид аз ҳамдигар ҷудо шуданд. бо Душан Влахович ҳам метавонад ҳамин ҳолат рух бидиҳад. ӯ ҳам дар дастаи Ювентус он бозие нишон надод ки клубҳои пуриқтидори аврупоӣ ба ӯ таваҷҷӯҳ кунанд ва ӯро ба сафи худ ҷалб намоянд. Влахович ҳатто дар охири мавсим дар ҳайати асосӣ дигар ҷо гирифта натавонист, чунки Алегри ҳам аз бозии ин футболбоз розӣ набуд. айни замон худи Макс Алегри ҳам ҳавасманд аст то ин футболбозро фурӯшанд. Ювентус мехоҳад барои кам кардани хароҷоти маошҳо ин бозингарро ба дастаҳои дигар фурӯшад. Турниё аз ин бурд мекунанд. агар Юве тезтар тавонад Влаховичро фурӯшад, пас имконият барои ёфтани ҳамлагари нав ҳам пайдо мешавад. ба Реал ҳатто дар сурати омадани Мбаппе ҳам ҳуҷумкунандаи марказӣ лозим аст. Сержино Дест дар дастаи Барса ба ҳеҷ кас лозим нест. алахусус дифогари амрикоӣ бо бозии худ ба эҳтимоди хави ворид шуда натавонист. Барселона омода аст ки ин футболбозро бо нархи $10 миллион евро фурӯшад, чунки ин бозингар дар Каталония умуман лозим набудааст. агар харидорони ин футболбоз пайдо нашаванд, Барса омода аст ки ӯро ба аренда бидиҳад. кулли мухлисони дастаи Каталонӣ мушоҳида карданд ки футболбози мазкур аз собиқ бозингарони мавқеи дифои канори рост дар Барса хеле дур аст. ӯро бо Дани Алвес муқоиса кардан баробар ба гуноҳ аст. Сержино мавсими гузаштаро дар дастаи Милан дар аренда гузаронд. ӯ ҳатто дар ҳайати расониёҳо ҳам ҷои дурусти худро наёфт. Стефано Пиоли сармураббии дастаи Милан ҳатто рӯ шуд ишора кард ки чунин бозингарро дар хатти дифоъ дидан намехоҳад. баъд аз бозгашт ба Барса дифогари 22-солаи амрикоӣ дар чанд бозии рафиқона дар ҳайати дастаи Барса бозӣ кард. дар ин рақобатҳо хуб маълум шуд ки Дест ҳатто аз мавсими гузашта дида дар формаи бадтар қарор дорад. алахусус дар Эл Класико бозии ин футболбоз маълум шуд. ҳарчанд мадридиё дар он бозӣ ғалаба карда натавониста бошанд ҳам, вале бозии Дест дар сатҳи паст буд. $10 миллион еврое ки Барса барои ин бозингар нарх кардааст пешниҳоди якум аст. ҳар дастае ки хоҳиши ҷалб кардани Дестро мекунад боз савдо хоҳад кард ва чанд миллиони дигар арзиши Дест арзон мешавад. ҳатто бо $5 миллион Барселона бояд ин футболбозро ба қутии тӯҳфаҳо печонда ба ягон даста бояд равон кунад. Гари Линекер ба Харри Кейн тавсия медиҳад ки бояд аз Тоттенхем равад. дастаи навро ҳам ба ӯ аллакай интихоб кардааст. ин албатта Баварияи Олмон мебошад. масъалаи мазкур яке аз ҷолибтарин ва дохтарин суолҳо мебошад. то ҳол дастаи Тоттенхем ин футболбозро ҷавоб намедиҳад. Линекер чунин гуфт: ба фикри ман Харри Кейн аз Тоттенхем меравад. ӯ бояд равад. ба назарам ӯ хоҳиши рафтан дорад ва ба мақсади худ мерасад. айни замон беҳтарин фурсат барои рафтан аст. дастаи арзанда барои ӯ пайдо шудааст. Бавария яке аз дастаҳои бузургтарин дар таърихи футбол мебошад. Алан Ширер омодааст то худаш Кейнро ба фурудгоҳ бурда ба ҳавопаймо савор кунад. ӯ намехоҳад ки Кейн рекорди голҳои ӯро дар Премер Лигаи Англия шиканад. Кейн аллакай ҷоизадори рекордҳои голҳо дар ҳайати мунтахаби Англия ва дар дастаи Тоттенхем бошад. мақсади футбол дар ҷоизаҳои даставӣ аст, на ин ки инфиродӣ. Тоттенхем ҳатто ба топ 4 роҳ нахоҳад ёфт. агар Кейн ба Бавария раваду дар он ҷо ягон ҷоиза нагирад, ӯро аниқ чашм карданд.
метавон ба гапи собиқ ҳамлагари мунтахаби Англия бовар кард ва ба он розӣ шуд. Агар Кен беҷои замонат, ин ноадолатӣ дар футбол хоҳад буд, вале вақте ки одам худаш барои зиндагии беҳтар доштан талош накунад, танҳо аз худаш метавонад гила кунад. Бояд ӯ аз рӯи он бозингароне равад ки Тоттенхемро тарк карда легендаи ҳақиқии футбол шуданд, ба мисли Модрич ва ҳатто Гарит Белу даҳҳо футболбози дигар. طبق خبرهای آخر دسته منچستر سیتی در سمت جلب کردن یوشکا گواردیول همه کارها را حل و فصل کرده است. فابریزیو رومانو خبر میدهد که گواردیول حالا که از معاینه طبی گذشت، میتوان گفت که تا گزارش او تنها 5 دقیقه دیگر مانده است. منچستر سیتی و RB لایپزیگ سر نرخ گزارش گواردیول هم با موافقه رسیدند. یوشکا گواردیول قیمتترین دفاعگر در تاریخ خواهد شد. منچستر سیتی برای این ترانسفر با RB لایپزیگ 100 میلیون یورو پرداخت خواهد کرد. در بین دفاعگران مرکزی گواردیول در موقع خود بهترین حساب می‌رود. همه دستای توپ می‌خواستند او را به هیئت خود جلب کنند، ولی محض منچستر سیتی در این کار موفق شد. چلسی و منچستر یونایتد هنوز زمستان بیش از 100 میلیون را به لایپزیگ پیشنهاد کردند، ولی دسته آلمانی آن وقت برای فروختن دفاعگر بهترین خود آماده نبود. اکنون آلمانی‌ها با 100 میلیون گواردیولро ба назди گواردیولا мефиристанд ва худ аз паси ҷустани дифоъгари нав дар мавқеи ӯ мешаванд. вақт барои ин аст. зимистони ин бозингар маҳз бо сабаби маҳдуд будани вақт фурӯхта нашуд. гвардиол дар система манчестер сити дар хати дифоъ ҷузъи асосии даста хоҳад шуд. ӯ дар оғоз ба кашидани ҳуҷумҳо бисёр муваффақ мебошад ва метавонад яке аз беҳтаринҳо дар Англия шавад. با همین تمام باریدم که ایجادکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتاری و در کانال ابونه شدن رو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف خیلی باردارم در پناه الله.